Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. Ин канал сохта шудаги барои мошини арзон мебошад. Дар навори имрӯза бисёртар мошинҳои арзонро дида додагем. Курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру номераҳои Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экран телефон мебинед, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошинҳои фурӯшиятонро равон кунед. Касе дар канали мо меҳмон обна шавед. Видеоро то охириша тамошо кунед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. Подписатсия, лайк, зангулачаи канала пахш кунед ки якумин шуда видеонавори моро тамошо кунед. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. беҳтариноша бародаро чӣ хел мошино дар кора дар комментария бинависед. Мо ҳатман мемонем дар навори оянда. бародаро якум мошини фурӯшии Daewoo Tico соли бардоришаш 1996 объём моториш 1.1 сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш автоматай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш боша 15000 сомонай, ба курси имзо гардонем 108000 рубл. соҳиб мошин мега мошин задагӣ пусидагӣ надора, дата электропакет, кондитсионер кор мекуна, 8 моҳ ҳуҷҷат дора, бо савдо мешавад. номерро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. хуб бародаро, мошини навбати Opel Astra F дар кузови универсал, соли бардоришаш 1997, объём мотор 1.6, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикаи, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш бошад 30000 сомонай, ба курси имзо гардонем 216000 рубл. салон кондитсионер навай, 4 баллони нав, полни губкават кардагиай, срочно фурӯхта мешавад. фақат харидори аниқ занг бизанад. номерош дар рӯи экрани телефонай, занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиб мошин дастрас намоед. бародаро, мошини навбати Opel Astra F дар кузови хачибек, соли бардоришаш 1997, объём моториш 1.6, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикаи, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш бошад 29000 сомонай, ба курси имзо гардонем 208000 рубл. соҳиб мошин мега задагӣ пусидагӣ надора, мошин 100%, 7 моҳа ҳуҷҷат дора, 4 баллони нав, задни вид камера дора, монитор дора, люк дора, мошин губкават кардагиай. номерош дар рӯи экрани телефонай, занг бизанед, вариантотона пешкаш кунед. бародаро, мошини навбати Opel Astra J соли бардоришаш 1998, объём моториш 1.6, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш автоматай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд, нархш бошад 29000 сомонай, ба курси имзо гардонем 28000 рубл. ҳуҷҷатош то 31 июли соли 2020, ахири нархша дигар арзон намешавад, ҳаллиш намешавад. беҳуда занг назанед, фақат харидоро занг бизанед. номерош дар рӯи экрани телефонай, занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиб мошин дастрас намоед. хуб бародаро, мошини навбати Nexi Daewoo соли бардоришаш 1996, объём моториш 1.6, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикаи, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарх бошад 15000 сомонай, ба курси имзо гардонем 108000 рубл. состоянии мошини зурай, ҳуҷҷатош то моҳи марти соли 2021, салон шаҳрнои айхичай, ходовои 100%. номерош дар рӯи экрани телефонай, занг бизанед, вариантотона пешкаш кунед. бародаро, мошини навбати ВАЗ 2101 соли бардоришаш 1974, объём моториш 1.1, сӯзишвориш бензин газай, коробка передачаш механикаи, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бобоҷон Ғафуров, нақш бошад 5000 сомонай, ба курси имзо гардонем 36000 рубл. соҳиб мошин мега мошин ягон камбудӣ надора, нав ходовой кардагиай, 10 моҳа ҳуҷҷат дора. номерош дар рӯи экрани телефонай, занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиб мошин дастрас намоед. хуб бародаро, мошини навбати ВАЗ 2106 соли бардоришаш 1986, объём моториш 0.6, сӯзишвориш
бензин газе, коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарх бошад 12000 сомона ба курси 11 гадоне 86000 рубл. Состояние мошини зурай бо савдо мешавад. сидениҳои пеш ай Мерседес номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. Бародарон, мошини навбатӣ вазн 2107 соли барориш 1997, объем мотораш 1.5 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарх бошад 12000 сомона ба курси 11 гадоне 86000 рубл. соҳиби мошин мега мотор нав кардагия, хадавои нав, аккумулятор нав, пачка чихол дора, баллонош созай. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатона пешкаш кунед. Бародарон, мошини навбатӣ вазн 2109 соли бароиши 16004, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш бензин газай, коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат, нарх бошад 12000 сомона ба курси 11 гадоне 86000 рубл. яксола ҳуҷҷат, 4 баллон пачка, губкават 3 слояй, мотор инжектор, мошини созакай. биен бинен, илтимос бефоида занг назанед, ҳаллишам мешавад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародарон, мошини навбатӣ вазн 2110 соли бароиши 2003, объем мотораш 1.7, сӯзишвориш бензин газай, коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат, нарх бошад 19000 сомона ба курси 11 гадоне 136000 рубл. соҳиби мошин мега танировка 3 моҳ, документош 8 моҳи дигаш монда. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародарон, мошини навбатӣ вазн 2114 соли бароиши 2004, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар гисар, нарх бошад 18000 сомона ба курси 11 гадоне 129000 рубл. состояниш нормалния, яксола ҳуҷҷат дора, савдо мешавад. мошини губкават кардагиай, музикални системаш 100%. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. бародарон, мошини навбатӣ вазн 2115 соли бароиши 2004, объем мотораш 1.5, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарх бошад 20000 сомона ба курси 11 гадоне 144000 рубл. соҳиби мошин мега мошин тоза ҳакай, черепахош кафидагӣ варид надора, дедари пеш электропакет расход надора, бефоида занг назанед, бо савдоам мешавад. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатона пешкаш кунед. бародарон, мошини навбатӣ вазн 21099, бисёртар бародарон дар комментария хоҳиш карда буданд ва мо хоҳиши онҳоро иҷро кардем. соли бароиши 1994, объем мотораш 1.4, сӯзишвориш бензин газай, коробка передачаш механикай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарх бошад 8000 сомона ба курси 19 гадоне 57000 рубл. соҳиби мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад то 9 апрел соли 2021, карбюратор, магнитофон оригинал, самбуфер чиста. мошин молодёжника дисковош престижа. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед.